ассалому алайкум, духтаракои хушрӯ, модарои азиз, занҳои меҳрубоне ки дар канали мо ҳастед. Умедворам ки ҳаматон соз, хуб, саломатен. Мо шумода имрӯз обзор мекунем фақат бисёртар материал. Ҳанам хел духтҳо. Шумо медонем ки мо тамоми намуди материалаш шумода доставка карда метонем. Доставкаи мо чӣ хел мешавад? Через почта, через дик. Чӣ намуд материале ки шумода дар кор, шумода маҳқул вибират мекунен, скриншот карда мепартоен дар ватсапи мо ва дар группаи мо дабавит мешавен, шитоби ҳар рӯз моддаҳои нав ба нава дида истед. Чӣ намуд материал, чӣ намуд духт шумода маҳқул, скриншот карда мепартоен, мо шумода ҳамун духта равон мекунем ба пеши хонатона, ба ҳамун почтаи наздики хонатона. Мисол материалҳо ҳастанд ипек, мисол бархат, чӣ материале ки шумода маҳқул, ҳамаи материал мо шумода дастрас карда метонем 100%. бо бисёртар рӯзои ҷумъа аксия сар метем. Айно қафо намонед, духтаракои хушрӯ. Размеротона чӣ хел мегирем? Размеротона через видеовизов мегирем бисёртар. Размеротона бисёртар хай уже занако опытнишидаги размерошона медонанд. Мегӯянд ки мисол ма 52 мепӯшам, ма 54, ма 48, ма 44. Ана ҳавай размер мо духта равоншон мекунем, равонтон мекунем иншоаллоҳ. Мисол почта хати расчёти почтатона гиред, духтарако. Чанд рӯз мисол мерасад. Духтаракои хушрӯ, занҳое ки худшона дӯст медоранд. Зан бояд ҳама вақт ухоженӣ бошад. Шумо ба мо тавсия метиҳонам хел маскаҳои беҳтарине ки рӯи шуморо как пилесос тоза мекунад. Декоративная косметика дорем, ароматҳои беҳад брендови бӯи фасони пафтарими дорем. Марҳамат, кадомеш ки шумода маҳқуле, ҳамихел скрин карда мепартоен. Инора мо шумода через почта доставка мекунем. Тамоми шаҳрҳои Россия мо метонем доставка ва тамоми шаҳрҳои Тоҷикистонам метонем чизе ки шумо заказ мекунем компания Медикей, мо шумода доставка кунем. Пулаш ҳамихел да карта мепартоен, заказ мекунем дуруни шаҳр, дуруни Душанбе бепулай доставкаомон. марҳамат кунед, духтарако, худтона ҳама вақт. Ассалому алайкум, духтаракои хушрӯ ва занҳои меҳрубон. Ман шумо имрӯз дар бораи регистратсияи компанияи Медикей камтар фаҳмонда мегзарам. Регистратсияи мо дохил мешавад. Мо 2200 сомон месупорем. Мода мебиёяд анамихел набор ай 25 сола боло набор уход кожа лица. Манамин ҳастай пенка 4 в одном, яъне очищение, ҳастай увлажнение крем, ҳастай дневной крем ки морщинкаҳоро нест мекунад, рӯро мулоим сафед мекунад, SPF 30 қатъи, яъне ки солнцезащитный ҳастай, ночной крем ҳастай, инҷа да снятие макияж, туш, помада и тональный CC крем. Инҷа да мода мебиёяд манухел пробнико, маска ва пробникои ҳамин набора для сухой кожи и для жирной кожи. Инҷа да мода мебиёяд каталог, тарзи класс гузарондан, ҳамаш фаҳмондагӣ, мотиватсиони программа, список 100 ва ҳама беҳтарин чизаш ана ҳамин Константин Кулинич, генеральный директор, шуморо пешвоз гирифта анамихел письмороӣ мекунад. шумо метавонед ки дар ҳамин 3 бали дига компания шумода падарка метиҳад. Шумо анамихел 7 спрей бамбук гирифта савдо карда бизнеси худтона сар кунед. баъд шумода бо вариантҳо ҳаст ки шумо метавонед ки ҳамин каталог кушода чизе ки шумода маҳқул, духӣ, мисол декоративни косметика, чизе ки дар кор шумо метавонед анавай вибр карда дар 3 балле ки компания шумода падарка метиҳад дар ҳавай 3 балл гиред. марҳамат, духтаракои хушрӯ, занҳои ухожени